Расман муҳориба дар вазни сабук байни ситораи нави UFC Пэдди Пимблен ва Ҷордан Левит рӯзи 23 июл дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. дар ин ширкат ҳамчунин дороҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар дороҳои гиёҳӣ. ва аз ҳама муҳим он аст ки дороҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунед ва ҳам дороҳои даркории худро дастрас мекунед. довталаб барои камарбанди вазни ним вазнин Эжи Прохаска оиди муҳорибааш зидди чемпион Гловер Тейшера фикрҳояшро баён кард. Тейшера чунин ҷанговаре ҳаст ки дар давоми муҳориба ба рақиб фишор мекунад. ман ҳам дар вақти муҳориба фишор карданро дӯст медорам. ма фикр мекунам ки хеле муҳим аст ки кадоме аз мо фишори худро истифода бурда метонад. ман ягон чизро интизор шуданӣ нестам. ма просто ба пеш ҳаракат мекунам ва ғалаба ба даст меорам. ин муҳорибаи унвонӣ аст. фарқ надорад ки ман дар кадом раунд ғолиб мешавам. якум, дуюм, сеюм, чорум ё ин ки панҷум раунд. ман тайёрам ки муҳорибаро дар любой сония ба анҷом расонам. аз якум то панҷум раунд. ман аз он шахсоне нестам ки дар қафас бозӣ карданро дӯст медоранд. ҳар гуна нақшаҳо кашида онҳоро истифода мебаранд. ба ман ба пеш ҳаракат кардан ва ғолиб шудан маъқул аст, гуфтааст Прохаска. хотиррасон мекунам ки муҳорибаи унвонӣ байни чемпион Гловер Тейшера ва довталаб Эджи Прохаска рӯзи 12 июн дар турнири UFC 275 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. шашум рақами рейтинги вазни сабук Бенил Дариуш намефаҳмад ки барои чӣ Ислам Махачев ва Майкл Чендлер дар рейтинг аз ӯ болотар қарор доранд. ман фаҳмидан мехоҳам ки кӣ ин рейтингро тартиб медиҳад. ман ба ин шахс якчанд савол медиҳам. масалан, бигзор фаҳмонад ки барои чӣ Чендлер ва Махачев аз ман болотар ҷой гирифтанд. ман мефаҳмам ки Ислам ғалабаҳои пайдарҳами зиёд дорад, аммо дар ҳақиқат ӯ ягон ҷангваро аз топ 5 ва ҳатто аз топ 10 шикаст додагӣ нест. аммо бошум ҷангварони дар рейтинг бударо шикаст додагиам. оиди Майкл боша тамоман нофаҳмоиҳо ҳаст. ӯ ба ман маъқул аст. фикр мекунам ки ӯ инсони хуб аст. ман ӯро эҳтиром мекунам. аммо рекорди ӯ дар UFC 2 ғалаба ва 2 бохт аст. барои ҳамин ин чиз маро ғазабнок мекунад ва ман оиди рейтинг саволҳои зиёд дорам, гуфтааст Дариуш. ва дӯстон, биёед ба рейтинги вазни сабук назар мекунем ки баъди турнири UFC 274 чӣ тағйиротҳо шудааст. чӣ хеле ки мебинем ҷои чемпион холӣ аст. якум рақами рейтинг Чарлз Оливера, дар ҷои дуюм бошад Дастин Порье, дар ҷои сеюм Ҷастин Гейҷи, дар ҷои чорум Ислам Махачев, ҷои панҷум Майкл Чендлер ва дар ҷои шашум Бенил Дариуш, дар ҷои ҳафтум Рафаэл дос Сантос, ҷои ҳаштум Конор Макгрегор, дар ҷои нуҳум Тони Фергюсон ва дар ҷои даҳум боша Рафаэл Физиев. хотиррасон мекунам ки пеш аз муҳорибаи Гейҷи ва Оливера Бенил Дариуш дар ҷои сеюм қарор дошт. ҳозир боша дар ҷои шашум қарор дорад. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Чарлз Оливера гуфт ки Конор Макгрегор визови ӯро қабул накард ва аз тарс гурехт. вақте ки шумо дар муҳорибаҳои охири худ шикаст мехӯред, шумо 100 маротиба фикр мекунед ки рақиби навбатии шумо кӣ бояд шавад. фикр мекунам ки Конор оиди ин чиз бисёр фикр кард ва фаҳмид ки дар вазни сабук ман хатари калон меорам. ман барои ӯ проблемаи калонам ва фикр мекунам ки ӯ аллакай ҷавоби худро дод. ӯ аз тарс гирехт, чунки фаҳмид ки дар муҳориба зидди ман бо ӯ чӣ кор рух дода метавонад, гуфтааст Оливера. хотиррасон мекунем ки Чарлз Оливера баъди шикаст додани Ҷастин Гейҷи аз дохили қафас ба Конор Макгрегор визов дод, аммо Конор дар ҷавоб фаҳмонда дод ки нияти дар вазни сабук баромад карданро надорад. дӯстон, ба фикри шумо агар чунин муҳориба баргузор мегардид, Конор Макгрегор шанси ғолиб шуданро дошт ё не? ҳатман фикротонро нависед, дар канал обуна шавед. то боздид хонободу сарбаланд бошед.